салом дӯстони хурдсоли ман. салом ба ҳамаи онҳое ки имрӯз ба синфи як мераванд. Азизҷон, лабай. мо имрӯз ҷашни хеле хуб дорем. бале, рӯзи оғози соли нави таҳсил. барои онҳое ки имрӯз бори аввал ба мактаб мераванд, хонаи дуюм пайдо мешавад ки мактаб ном дорад. бале, муаллимаҷон. лабай. ман дар роҳ бачаҳоро дидам ки ба мактаб мерафтанд ва дар як дасташон ҷуздони мактабӣ доштанд ва дар дасти дигар гулдастаҳои зебо. хоб, лекин ман нафаҳмидам гулдаста барои чӣ лозим аст. барои он ки чун анъана ба муаллимонашон тӯҳфа кунанд. оё ту медонӣ ки иди имрӯза чӣ ном дорад? бале, медонам. хоб, рӯзи дониш ном офарин. дорад. ба бачаҳо донишро кӣ меомӯзонад? чӣ хел ки? албатта омӯзгорро. салом муаллимаҷон. салом лолаҷон. салом азизҷон. салом лола. салом бачаҳои азиз. ту дуруст гуфтӣ азизҷон. бале, дар мактаб омӯзгор, дар боғча мураббиён, бале, дар хона бошад падару модар ва дар барномаи вақти хониш бошад муаллимаи дӯст медоштаи мо моҳпайкар яро. ин гулдаста барои шумо. иди дониш муборак. ой, ташаккур лолаҷон. бениҳоят гулҳои зебо. хеле хушҳол шудам аз тӯҳфаи кардаат. пас рӯзи дониш ба барномаи мо низ дахл дорад? бале, албатта, худат фикр кун. агар мо ва бачаҳо ягон чизеро ки намедонистем ҳангоми тамошои барнома дар бораи он чиз маълумот пайдо мекунем. Дуруст. яъне дониши нав мегирем. дуруст гуфтӣ лолаҷон. ва шумо аз уҳдаи ин кор хеле хуб мебароед. медонед барои чӣ? медонам. кани азизҷон, гӯш ман мекунам. хотираи хеле хуб дорам. ҳа? ҳамаи маълумотро зуд ба хотир мегирам. ин истеъдоди худодор аст. муаллимаҷон, лабай. ман бошам А? хеле бодиққат гӯш мекунам то ки ҳамаи маълумотро фаҳмида гирам. ин хеле хуб аст. аммо шумо боз як қобилияти хеле хуб доред. чӣ хел? ҳамоне ки бисёр мепурсед. ой, магар ин бад аст муаллимаҷон? баръакс азизҷон, ин хеле хуб аст. аз ҳама бисёр кӣ дониш дорад? ҳамоне ки бисёр савол медиҳад. ин худи ман ку? ман ҳам бисёр мепурсам азизҷон. ҳамеша саволҳо дар зеҳнам пайдо мешаванд. ҳатто саволҳоямро дар дафтарча менависам ки то ки аз хотирам набарорам. офарин лолаҷон. агар боз ҷавобҳоро нависӣ, он вақт як дафтарча пур аз дониш мешавад. бале азизҷон. агар аз ин дафтарчаҳо як чанд то шавад, як китоб мешавад. як китоб пур аз дониш. ин китобро медонед чӣ мегӯянд? чӣ чӣ мегӯянд? донишнома. ваҳ, донишнома. бале, чӣ хел хушсадо. донишнома. мафҳуми донишнома ҳамчун маҷмӯаи донишҳо, маълумоту иттилоот дар дунёи қадим пайдо шудааст. равияи ҷамъ кардани маълумот аз илмҳои гуногуни замони худ ба сурати як асари махсус аз қадим вуҷуд дошт ки намунаи он авесто мебошад. ваҳ, лола, лабай. биё якҷоя донишҳоро барои донишнома ҷамъ мекунем. биё. муаллимаҷон, лабай лолаҷон. донишнома ягон номи махсус дошта метавонад? албатта метавонад. вой, масалан, олами мӯъҷизоти саволаку ҷавобак, саволаку ҷавобак. ё ин ки дар меҳмонии донояк. шумо ҳам ягон ном барои донишномаи худ пайдо кардед? бале, донишномаи калон барои хурдтаракон. офарин лолаҷон.
якҷоя кор кардан хуб аст. рӯзе мерасад ки шумо чунин китобро менависед. ҳоло бошад вақти хониши китобчаи навбатӣ расид. имрӯз аз шоир ҷура ҳошимӣ як шеъри хуберо мехонем. бачаҳо, агар шумо омода бошед, ман шеърро мехонам, аммо мисраъҳои такрориро якҷоя мехонем. шумо розӣ? розӣ. ману азиз омодаи гӯш кардан. бачаҳои азиз, шумо ҳам бо диққат гӯш кунед. мехонем. ҳоло ки наврасонем, бо ҷону дил бихонем. дар роҳи илму дониш маҳкам қадам бимонем. бо ҳам биё бишинем, якҷоя то бубинем. бо ҳам биё бихонем, якҷоя то бидонем. хондан басо дилоро, хондан басо гуворо, нуру сафо бубахшад, хондан ҳаёти моро. бо ҳам биё бишинем, якҷоя то бубинем. бо ҳам биё бихонем, якҷоя то бидонем. мо бо китоби хоно хушдил шавему доно, хонем то тавонем, бошем то тавоно. бо ҳам биё бишинем, якҷоя то бубинем. бо ҳам биё бихонем, якҷоя то бидонем. хонем агар савоб аст, пурсем агар ҷавоб аст, дастури зиндагонӣ аз баҳри мо китоб аст. бо ҳам биё бишинем, якҷоя то бубинем. бо ҳам биё бихонем, якҷоя то бидонем. бачаҳои азиз, боварӣ дорам ки ба шумо ин шеър писанд омад. бале! пурсем агар ҷавоб аст, хонем агар савоб аст. бо ҳам биё бихонем, якҷоя то бидонем. офарин азизҷон, офарин. хеле хуб. умедворам ки ҳамаи шеърҳоро шумо аз ёд мекунед. муҳимаш ба гуфта ва таъкидҳои шоир амал кунед. ҳоло бошад барномаи вақти хониш ба анҷом расид. тансиату хонаобод бошед. пурсед ва дониш омӯзед. фаромӯш накунед, хонем агар савоб аст. дуруст. хайр бачаҳои азиз, то барномаҳои оянда. хайр.